китоби навбате ки дар саҳифаи 1000 китоб маълумот медиҳем, китоби Сотим Улуғзода таҳти унвони халқи худро шинос. китоби халқи худро шинос дар силсила китобҳои сисолагии истиқлолият аст. китоби номбурда аз тариқи муассисаи нашравии маориф соли 2019 нашр шудааст. китоб аз 240 саҳифа яъне 15 ҷузъи чопӣ иборат аст. саҳифаҳои дарунии китоб якранга буда муқовааш ранга мебошад. китоб бо сифати аъло дар матбааи ҷамъияти саҳомии пӯшидаи ганҷ нашриёт бо теъдоди 10,000 нусха чоп шудааст. дар китоб аз эҷодиёти нависанда ҳикояҳое гирдоварда шудаанд ки баёнгари даврони кӯдакию навҷавонии нависанда, ранҷу машаққат ва душвориҳои роҳи омӯзишу илму маърифат, вазъи зиндагӣ ва ҳаёти сахти мардумони диҳаҳои тоҷикнишини Фарғона мебошад. ҳодиса ва воқеаҳо асосан ба солҳои 1916-1926 рост меоянд. ҷараёни воқеа аз номи Собири Хурдсол ки таҷассуми даврони кӯдакии нависанда мебошад, баён мегардад. аз ҷумла дар ҳикояи халқи худро шинос Собир таассуроти худро аз суҳбати профессори рус Михаил Степанович Андреев ки ба қавли худ нависанда нахустин бор халқи худро шинос карда буд, баён месозад. аз ҷумла дар ҳикояи халқи худро шинос Собир таассуроти худро аз суҳбати профессори рус Михаил Степанович Андреев ки ба қавли худи нависанда нахустин бор халқи худро шинос карда буд, баён месозад. хонанда аз мутоилаи ин ҳикояҳо сабақи зиндагӣ ва дарси хештаншиносию ватандорӣ меомӯзад. нависандаи халқии Тоҷикистон, барандаи ҷоизаи давлатии Тоҷикистон ба номи Абу Абдуллоҳи Рӯдакӣ, узви Академияи илмҳои ҷумҳурии Тоҷикистон, дар деҳаи Варзики ноҳияи чусти вилояти Фарғона ба дунё омадааст. нависандаи халқии Тоҷикистон, барандаи ҷоизаи давлатии Тоҷикистон ба номи Абу Абдуллоҳи Рӯдакӣ, узви Академияи илмҳои Тоҷикистон, дар деҳаи Варзики ноҳияи чусти вилояти Фарғона ба дунё омадааст. соли 1929 Дорулмуаллимини тоҷикии Тошкандро хатм кардааст. муаллифи романҳои Восеъ, Фирдавсӣ, Навобод, қиссаҳои Субҳи ҷавонии мо, ривояти Суғдӣ, Ёрони боҳиммат, намоишнома, филмнома ва ҳикояҳои зиёд мебошад. ин китоб барои онҳое ки мехоҳанд ба эҷодиёти Сотим Улуғзода шиносоӣ пайдо кунанд дастури хубест. китобро аз мағозаҳои китоб метавонед дастрас намоед. ин буд маълумоти мухтасар дар бораи китоби Сотим Улуғзода таҳти унвони халқи худро шинос. новобаста аз тазодҳои зиндагӣ бо шумо танҳо китоб ҳамнишину ҳамсӯҳбат аст. зеро ягона дӯсте ки шуморо фиреб намедиҳад ва беозор аст, ин китоб мебошад. китоб хонед ва бо мо бошед. пахш намудани тугмачи қайдро фаромӯш накунед. хайр дӯстони азиз, то нашри навбатии саҳифаи 1000 китоб.